Я очень рада, что Дильшод Назаров стал олимпийским чемпионом 31-х Олимпийских игр в Рио-де-Жанейро. Я вот приехала именно сюда, в Бразилию, и именно мы все, вот наши спортсмены, 7 человек, которые мы приехали, и именно мы увидели это зрелище. Так нам повезло. Он умничка, он молодец, он доказал, что он лучше, и он оставил легенду в Таджикистане. Ҳама шод ҳастем, ҳама шодии худро наметавонем ба сухан гуфтан. Албатта ин орзуи деринаи миллати тоҷик буд, орзуи деринаи мо буд. Аз ин медали олимпии тиллое ки Дилшод Назаров гирифт, аз ин тамоми варзишгарон тӯҳфа ба тамоми Тоҷикистон, ба тамоми варзишгарон аст ки хеле шод шудем мо. Тамоми варзишгарон аз ин медал хеле рӯҳбаланд шуданд ва метавонем ки дар оянда ба чунин медалҳо ноил шудем. Ба Дилшод Назаров ба мо ин натиҷаҳоро нишон дод ки мешавад медал гирифтан ва машқро зиёдтар мекунем, қавитар мекунем ки то ба ин дараҷаҳои баланд расем. мо ҳама дастаи миллии олимпичиёни Тоҷикистон дар ин майдони варзишӣ будем, шоҳиди ин қаҳрамонии Дилшод Назаров будем ва барои мо хело рӯзи фаромӯшнашаванда ки дар ин 25 соли истиқлолият аввалин медали тиллои бозиҳои олимпӣ ба насиби Дилшод Назаров гардид. Мо ин ҳиссиётро, чунон ки мо дар ин ҷо қарор дорем, ин ҳиссиётро наметавонем гуфтан ва ин пирӯзӣ ба ҳамаи мардуми тоҷик муборак бошад ва иншоаллоҳ ин аввали оғози кор аст. иншоаллоҳ дар солҳои оянда ҳамаи варзишгарон ба мисли ба монанди Дилшод Назаров мехоҳем парчамбардори миллати тоҷик дар бозии олимпӣ мисли Дилшод Назаров чемпиони бозии олимпӣ шуда парчами азамро ба боло бардорем. пирӯзӣ муборак бошад Дилшод. боиси таҳсин аст ки имрӯз дар шаҳри Рио-де-Жанейро орзуи тамоми мардуми тоҷик аз ҷумла мухлисони варзиш, мухлисони Дилшод Назаров ҷомеа амал кушид ва имрӯз хурсандии мо ҳадду канор надорад ва мо дар давраи истиқлолият соҳиби медали тиллои олимпӣ гардидем ки аз ин муваффақияти калон, аз ин медали олие ки дар бозиҳои олимпӣ ба даст овардан фикр мекунем нест ва имрӯз хурсандии тамоми мардуми Тоҷикистон аст ва медали тиллои Дилшод Назаров дар таърихи варзиши тоҷик як саҳифаи нав кушод ва мо Дилшод Назаровро бори дигар табрику муборакбод мегӯем, мардуми Тоҷикистонро табрику муборакбод мегӯем ва ба мардуми Тоҷикистон фикр мекунам ки медали тиллои олимпии Дилшод Назаров як тӯҳфаи арзандае бахшида ба 25-солагии давлати истиқлолияти Тоҷикистон мебошад.